Дуруду салом, бинандаи азиз. Ахбори Озодиро ман, Мумин Аҳмадӣ, пешкаши шумо мекунам. Имрӯз 10 ноябр аст. Сархати хабарҳо. Марги якка писар дар ҷанги бегона ва дур аз зодгоҳу ватан. Ҷавони дигари тоҷик дар ҷанги Украина кушта шудааст. Шикояти як падар аз рафтори муаллима дар Хатлон бо идораи маориф ҳамчунон идома дорад. Мегӯяд, шапотии муаллима писарашро бемор кард. Сарш ғамш мета, камтари тари асабӣ шидагия, шаво вағас мекуна. Дар Қирғизистон мактабҳои хусусии ронандагиро мебанданду шаҳодатномаҳои кӯҳнаро иваз мекунанд. Оё фарҳанги ронандагӣ беҳтар ва садама камтар мешавад? Ҷасади Исфандиёр Мулло Маҳмад Шарифови 34-соларо, ки 7 моҳ пеш дар Русия нопадид шуда буд, рӯзи 5 ноябр ба наздиконаш дар деҳаи Шават, ки болои ноҳияи Айнӣ, супурданд. Ба онҳо гуфтанд, ки ӯ дар ҷанги Украина кушта шуд. Дар санади мақомоти Русия, ки ба аҳли оила доданд, сабаби марги Исфандиёрро таркиши мина номиданд. Наздикони ҷавон рӯзи 10 ноябр ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки ӯ як муҳоҷири оддӣ буд ва 7 моҳ пеш нопадид шуд. Ба гуфтаи онҳо, Исфандиёр ягона фарзанди хонавода буд ва ҳамсару як фарзанди хурдсол дошт. Наздиконаш намедонанд, ки ӯро бо чӣ роҳе ба ҷанги Украина бурданд. Дӯст Муҳаммад, яке аз наздикони ин ҷавон, гуфт, падару модараш ҳанӯз ба худ наомаданд ва касе ҳам намедонад, ки бо чӣ шароите ӯро ба ҷанг бурданд. Русия дар ҷанги бедалилаш дар Украина садҳо зодаи Тоҷикистонро ҷалб кардааст. Тарҳи давлатии Украина бо номи «Зистан мехоҳам» дар чанд моҳи охир номи наздик ба 3000 шаҳрванди Тоҷикистонро ҳамчун зархарид нашр кардааст, ки бархе аз онҳо дар ҷанги Украина кушта ё нопадид шуданд. Дар ноҳияи Муъминобод даъвои як падар бо омӯзгори мактаб ҳанӯз ҳам фурӯ нанишастааст. Як сокини ноҳия муаллимаи мактабро ба он муттаҳам мекунад, ки писари хурдсолашро зада, сабаби осеб дидани сараш шудааст. Аммо мақомоти ноҳияву мактаб мегӯянд, даъвои падар асос надорад ва шогирди мактаб ҳамчунон ба дарс омада меравад ва сиҳату саломат аст. Маҳмудҷон Раҳматзода гузориш медиҳад. Ин номаи масъулони идораи маориф дар ноҳияи Муъминобод аст. Онҳо дар вокуниш ба як гузориши Радиои Озодӣ навиштанд, ки омӯзгор Шарифамо Шаҳромӣ хонандаи синфи якум Мубориз Разоқиёнро назад. Давлатмурод Алимшоев, падари Мубориз, номаро дастрас кардааст ва мегӯяд, дар вокуниши мақомот танҳо худсафедкуниро мебинад. Умедҷон Давлатзода вокуниш кардае, ки муаллима ҳеҷ каса назада. Ин ама шумо дар пешниҳод мекунем. Умедҷон Давлатзода сабтҳои видеоиш қатъӣ омада, мега, ки ами муаллима хайми кора кард, бахшиш. Ина чӣ хел бифаҳмем? Дар уҷо хеле вокуниш кард, дар пеши ма ина сабтҳои видеоиш ма даста. Қазияи Мубориз Разоқиён дар моҳи октябр расонаӣ шуд. Волидайнаш иддао карданд, ки омӯзгор ба сараш бо шапотӣ задааст ва ӯ 16 рӯзро дар бемористон гузаронд. Ҳодисаро додситони ноҳияи Муъминобод месанҷад, аммо то ҳол хулосае надодааст. Суд ҳамни, суди тиббӣ ҳамни тасдиқ карда, ки 11-ҳам даҳами осеба вардоштагиай. Прокуратура, муфаттиш прокурор савол гузошта назди суди тиббӣ да, ки баъди 24 соат муроҷиат карда. Мо баъди 24 соат не, мо баъди 2 соат ҳамагӣ муроҷиат карда будем. Бо вуҷуди ҳами ҳамни гуфта, ки 11-ҳам даҳами осеба гирифтагиай, ай зарби даст. 11-ҳам да ҳами осеба ҳами Мубориз ай зарби даст гирифтагиай. Табибои ноҳияи Муъминобод дуруст ташхис мондагиянд. Мубориз пас аз табобат ба мактаб баргаштааст. Падараш мегӯяд, бо вуҷуди он ки дар дарсҳо иштирок мекунад, ҳанӯз аз дарди сар шикоят дорад. Мубориза сарш ғамш мета, камтари тари асабӣ шидагия, шаво вағас мекуна. Сарш ғам зери назорати духтуро, бо бояд ташхисш кунем, бо томографияш кунем. Ай пай табобати ҳамуем, табобатш кестем. Падари Мубориз Разоқиён гуфт, ӯ қаблан аз гуноҳи омӯзгор гузашта буд, вале номаи идораи маориф вайро ба посух гуфтан водор кард, чун муҳтавояш дуруст нест. Вай ҳоло посухи додситониро мунтазир аст. Мегӯяд, баъди он тасмим хоҳад гирифт, ки дубора шикоят кунад ё на. Бо наздиктар омадани зимистон мушкилоти рафтуомади сокинони ноҳияҳои атрофи Душанбе ба хонаҳои худ бештару сахттар шудааст. Шомгоҳон 1000 нафар дар чаҳор гӯшаи Душанбе мунтазири мошину таксӣ мемонанд, то ба хонаи худ бирасанд. Як сабаб ҳам набудани автобусҳои мусофиркаш аст. Барот Юсуфӣ аз маҳалли сафар ба ноҳияи Ваҳдат гузориш медиҳад. Ҳар бегоҳ дар канори роҳи наздикии фурӯшгоҳи Садбарг ва гардиши маъруф ба фурудгоҳ дар шаҳри Душанбе ин саҳнаро дидан мумкин аст. Мусофирон ин ҷо ҷамъ мешаванд то ба шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Файзобод ва дигар минтақаҳои атрофи пойтахт сафар кунанд. Нақлиёти ҷамъиятӣ намерасад ва бархе соатҳо мунтазир мешаванд. Гоҳ меша маршрут, гоҳ меша маршрути постоянӣ надора ростига. Ҳамин ҳар касе ки чизе ёва бишина рава кор бикунад. Ягон ҷое чи нест. Касе ки чи маршруте ёва ба қаб кунад, шина рава инам ранги ҳозира бурад. Маҳмадӣ аз шаҳри Ваҳдат субҳ барои кор ба Душанбе меояд ва шомгоҳон ба хонааш бармегардад. Мисли ӯ даҳҳо нафар аз набудан ё камбуди нақлиёт шикоят мекунанд. Автобуси халиш дард намекунад. Автобус станция хича дорад, такси станция дистанция надорад. Не надорад. Не ҷо раҳ силшон мекунад, мераванд, бор кунанд, мешинем. Бор накунанд, намешинем. Автовокзал дар кура касал дорад. Ба иттилои Вазорати нақлиёти Тоҷикистон, 99,8% мусофиркашонӣ дар кишвар бо нақлиёти автомобилӣ, мошин, автобус ва микроавтобус сурат мегирад. Маълум нест ҳиссаи автобусҳо дар кашонидани мусофирон чӣ қадар аст. Мусофирон шикоят мекунанд, ки дар хатсайрҳои наздишаҳрӣ ва байнишаҳрӣ дар Тоҷикистон автобус намерасад. Одаме ки постоянно кор мекунад, ода автобус боша хубтара, мисол нарх навоша арзонтар. Ширкати хусусии Осиёгурӯҳ дар парки нақлиётии худ 61 автобус дорад. Ба гуфтаи Анвар Раҳматов, масъули автобусҳои ширкат, онҳо ҳоло танҳо дар 4 самт Кӯлоб, Панҷ, шаҳри Тус ва Панҷакент мусофир мекашонанд. Он ҳам дар самти Панҷу Панҷакент дар рӯз 2 автобус ва дар самти шаҳри Тусу Кӯлоб дар як рӯз 1 автобус. Нагаштани автобусҳоро дар дигар хатсайрҳо Раҳматов ба нарасидани мусофирон бастагӣ дод. Аслан ҳамин хатсайрҳои Фархор, ана Фархор, Данғара, Норак, Восе, Турсунзода, ино ҳама хатсайрҳои мо мебошанд, ки аз сабабе ки анбӯҳи мусофирҳо кам муроҷиат мекунанд ҳамин самда, ҳамин ҳисоб хатсайр не ки дар оянда мо нақша дорем ки хатсайри Душанбе Фархор низ бароҳ монем. Уже роҳандозӣ мекунем, Душанбе оби гарма роҳандозӣ мекунем. Як сабаби ба ноҳияҳои атрофи пойтахт накашонидани мусофирон бо автобусҳои ширкатро Раҳматов дар он мебинад, ки мусофирон ба автовокзали Душанбе намеоянд ва автобусҳои онҳо наметавонанд дар макони ҷамъшавии мусофирон, масалан дар наздики фурӯшгоҳи Садбарг истанд. Ба иловаи автовокзали Душанбе дар 4 самти пойтахт терминалҳо фаъоланд. Абдурақиб Қодиров, коршиноси роҳу нақлиёт, бар ин аст, ки ҳалли мушкили мусофирони навоҳии атрофи Душанбе ба худи онҳо бастагӣ дорад. Ӯ мегӯяд, онҳо бояд аз терминалҳо истифода кунанд. Бо ин ҳол Вазорати нақлиёти Тоҷикистон мегӯяд, ҳоло наздики 3000 корхонаи мусофиркашонӣ мавҷуд аст, ки дар 887 самт мусофир мекашонанд, чизе ки мусофирон чандон эҳсос намекунанд. Қарор аст ба зудӣ вакилони мардумии Амрико барои қабули санаде рай диҳанд, ки роҳи маблағгузории буҷаи ҳукумати марказиро боз мекунад. Баҳсу кашмакаш сари ин санад имсол ба ҳадде идома кард, ки 1,5 миллион нафар бекор монданду мардуми зиёде саргардон шуданд. Ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. The motion upon reconsideration is agreed to. Дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико вакилони мардумӣ барои қабули санаде рай доданд, ки монеаи аслиро барои аз сар гирифтани кори идораҳои ҳукумати марказӣ аз байн бардошт. Аз рӯзи 1 октябр дар Иёлоти Муттаҳида бисёре аз идораҳои ҳукумати марказӣ кор намекунанд ва чунин муддати тӯлонӣ бекор мондани ин идораҳо дар таърихи Иёлоти Муттаҳида дида нашудааст. Қарори вакилон барои маблағгузории буҷаи ҳукумати федералӣ ва идомаи кори он ба шарофати мусолиҳаи вакилони ҳизби ҷумҳурихоҳ ва чанде аз вакилони ҳизби демократ муяссар шуд. Дар Амрико соли молӣ аз рӯзи 1 октябр оғоз ёфт, вале то ин муддат Конгресси Амрико натавонист ягон қарори ҳатто муваққатӣ ҳам дар бораи маблағгузории буҷаи ҳукумати марказӣ қабул кунад. Вакилони ду ҳизб сари нукоти буҷа ихтилофи назар доштанд, аз ин рӯ маблағгузории қисме аз идораҳои ҳукумати марказӣ қатъ шуд. Барои қабули қонун дар бораи маблағгузории буҷа бояд на камтар аз 60 вакили Сенат рай диҳад, аммо ҳизби ҷумҳурихоҳ дар Сенат фақат 53 рай дошт, ки барои қабули санад кофӣ нест. Рӯзи якшанбе гурӯҳи 8-нафарии вакилони демократ бо раҳбарони ҳизби ҷумҳурихоҳ ва намояндагони ҳукумати Амрико ба созиш расиданд. Онҳо ба тарафдории санаде рай доданд, ки иҷоза медиҳад муваққатан кори идораҳои давлатӣ маблағгузорӣ шавад. Дар иваз вакилони ҷумҳурихоҳ гуфтанд, ки омодаи баррасии хостаи демократҳо, яъне идомаи кӯмак барои бимаи тиббии мардуми камбизоат дар Амрико ҳастанд. Як талаби асосии ҳизби демократ барои қабули буҷа ҳамин аст. Дар умум ба тарафдории қонун 60 нафар рай доданд. Аммо ҳоло бояд Сенат як бори дигар барои қабули санади мазкур рай бидиҳад ва ин райгирӣ дар рӯзҳои наздик сурат мегирад. Сипас санад ба Маҷлиси намояндагон барои қабул фиристода мешавад, ки интизор меравад ба осонӣ дар он ҷо бигзарад. Баъдан онро барои имзо ба Доналд Трамп, раиси ҷумҳурии Амрико, мефиристанд. Дар ин ҳол маблағгузории буҷаи идораҳои ҳукумати марказии Амрико то моҳи январ идома мекунад, аммо ҳоло ҳам маълум нест, ки буҷаи комил барои соли 2026 кай қабул мешавад. Бинобар сабаби қатъи маблағгузорӣ тақрибан 1 миллиону 500 ҳазор коргари давлатиро дар Амрико ба рухсатии бемузд фиристоданд ва баъзе ҳам то ҳол бемузд кор мекунанд. Агар вазъ ҳамин гуна то моҳи декабр идома меёфт, низомиёни амрикоӣ ҳам маош намегирифтанд ва то ҳол парвози ҳавопаймоҳои зиёде дар Амрико лағв шуд, чун коргар намерасид. Ҳукумати Қирғизистон эълон кардааст, ки шаҳодатномаҳои кӯҳнаи ронандагиро иваз мекунад ва мактабҳои хусусии ронандагиро мебандад. Сар аз соли нав ҳар кас, ки хост ронандагӣ ёд бигирад, дар марказҳои давлатӣ дарс мехонад ва додани ҳаққу шаҳодатномаи ронандагӣ ҳама дар дасти идораҳои давлатӣ хоҳад буд. Чаро? Дар гузориши ҳамкорони мо аз телевизиони Настоящее Время мебинем, ки ҳамкорам Каюмарси Ато тақдим мекунад. Мақомоти Қирғизистон иваз кардани санадҳои кӯҳна ва ба ихтиёри давлат гузаштани мактабҳои ронандагиро чорае барои коҳиши садамаҳои маргбор ва беҳтар кардани фарҳанги ронандагӣ мешуморанд. Шумо худатон шоҳиди садамаҳои 30 соли ахир дар кишвар ҳастед. Барои он чунин мешуд, ки ронандагон шаҳодатномаро мехариданд. Акнун ҳукумат инро таҳти назорат мегирад. Дигар ронандагони касбӣ тарбия мешаванд. Ришвахорӣ дар гирифтани санад нахоҳад буд. Ҳамаи мо бояд қонунро риоят кунем, чӣ шаҳрванди оддӣ, чӣ фарзанди мақомдор. Бар асоси қарори нав санадҳои ронандагиро иваз мекунанд, ки пеш аз соли 2015 дода шуданд. То он сол шаҳодатномаҳои ронандагӣ дар Қирғизистон муҳлати эътибор надоштанд ва ҳанӯз ба кор мераванд. Аз соли оянда инҳоро бояд иваз кунанд ва шаҳодатномаҳое бидиҳанд, ки ба гуфтаи мақомот мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ сохта шуданд. Ронандагон дар шаҳри Бишкек дар бораи қарори нав назарҳои гуногун доранд. Мо ки дар ин солҳо ронандагиро фаромӯш накардем. Ба назари ман, иваз кардани санадҳо маънӣ надорад. Ҳама бояд қоидаҳоро донад. Вақте ман ҷавон будам, моро барои такрори қоидаҳои ронандагӣ даъват мекарданд. Чаро ҳоло намекунанд? Ба назари ман, ин кор дуруст аст. Ба назари ман, ҳар касе санади ронандагӣ гирифт, бояд дар 15-20 сол як бор иваз кунад. Фақат аксро. Зуд-зуд иваз кардани он шарт нест. Аз соли оянда на танҳо санадҳоро иваз мекунанд, балки мактабҳои хусусии ронандагиро ҳам мебанданд. Баъд аз ин дар Қирғизистон ронандагиро фақат дар марказҳои давлатӣ ёд медиҳанд. Дарсҳо низ на 3 моҳ, балки 14 моҳ мешавад, чун ба қавли мақомот ронанда бояд маҳорати рондани мошин дар 4 фасли сол ва дар барфу борону яхбандонро ҳам дошта бошад. Баъзе аз фаъолони маданӣ тарафдори қарори ҳукумат буданд. Ба қавли яке аз онҳо, Урмат Қазоқбоев, ки солҳо масъалаи роҳҳову фалокат дар онҳоро омӯхтааст, дар Қирғизистон баъзеҳо санади ронандагиро дар зодрӯзашон ҳадя гирифтанд. Сипос, ки то ин лаҳза моро ҳамроҳӣ кардед. Дар саҳифаи Тикток ва Инстаграми Радиои Озодӣ видеоҳои бештар нашр мешаванд. Дар саҳифаи Телеграми Радиои Озодӣ дар шакли кӯтоҳ хабару гузоришҳоро хонед. Саҳифаи Ютуби Озодӣ видео ва Фейсбук ҳар лаҳза нав мешаванд. Бо Радиои Озодӣ бимонед.